мо бояд дигаронро низ фикр кунем. ҳар яки мо бе истисно ҳамеша ҳаст касе дар гуҷое, агар на як кас пас якчанд кас, ва агар на якчанд кас пас як касе ки ба сӯи мо назар карда фикр мекунад ман мисли ӯ зиндагӣ кардан мехоҳам. ва онҳо намедонанд ки мо чӣ чизҳоеро аз сар мегузаронем. ва баъзан худи мо ба каси дигаре менигарем ва фикр мекунем ман мехостам дар ҷои ӯ бошам, аммо мо намедонем ки чӣ чизҳоеро он шахс аз сар мегузаронад. боре имоме дар масҷид мегуфт ки медонед мушкилоте ки мардум аз сар мегузаронанд, Аллоҳ онро ба шумо муқаддар кардааст. Замоне ки шумо ба мушкилот рӯбарӯ мешавед, Аллоҳ медонад ӯ онро барои шумо муқаддар кардааст ва ин имтиҳони шумост. ва мардум ба додани ҳар гуна саволҳо пардохтанд ва ӯ гуфт хуб ман мехоҳам ки ҳар яке аз шумо рӯйхате аз 10 мушкилоти бузурги худро бинависад ва ба дохили ин кӯлоҳ гузорад. пас ҳама касоне ки дар масҷид ӯро гӯш мекарданд, ҳамаашон рӯйхатҳои худро навиштанду дохили кӯлоҳ гузоштанд. сипас ӯ гуфт ман мехоҳам ки шумо баргардед ва яктоги аз он варақча бардоред то он даме ки интихоб кунед рӯйхати он мушкилеторо ки шумо гирифтан мехоҳед. ин маънои онро дорад ки шумо бояд бо ин мушкилӣ рӯбарӯ шавед. бароятон бояд ин имтиҳон пайдо шавад. шумо ҳамаи мушкилотҳоро навистед, онҳо дар ин сафҳаҳои варақҳо ҳастанд. ҳар кас онҳоро дар ин варақҳо навистанд ва акнун ҳама дар ин кӯлоҳанд. ҳамин тавр вақте онҳо барои гирифтани варақчаҳо бори дигар омаданд ва варақро гирифтанд. оҳ, инҷо муаммои ҷиддист, кани гашта дар ҷояш монам. инаш боз бадтар аст. дар ҷояш монам. кани рӯйхати худам бояд онро ҷустуҷӯ кунам. мақсади гапро фаҳмидед? ҳамин тавр ин раҳмати Аллоҳ аст. раҳмати Аллоҳ барои шумо он 10 мушкилоте ки Аллоҳ ба шумо муқаддар кардааст, ӯ медонад ки шумо тавони бардошти онро доред. агар шумо аз мушкилоти шахсе ки айни ҳол назди шумо нишастааст хабар медоштед, пас шумо бо он рӯбарӯ шуданро намехостед. не ин барои ман нест, инро ман таҳаммул карда наметавонам. шояд шумо аз як ду чизе мегузаред ки он шахс надорад, вале чунин менамояд ки оҳ мана ҳаёти вай, вале шумо дарк намекунед ки дар асл чунин нест. дигар чизҳое ҳаст ки шумо дар борааш намедонед. шумо чунин мушкилиҳоро надоред, вале ӯ онро аз сар мегузаронад. Аллоҳ бароямон сабукӣ диҳад. ин мавзӯъ чӣ хел воқеъ аст. мо бисёр ниёз ба он дорем ки онро дуруст дарк кунем. дар охир оиди ду чизи дигаре мегӯям. бародарон ва хоҳарон, агар шумо мушкилоти молиявӣ ва ё ҳар як мушкилоти дигаре ки доред, як роҳи бисёр муҳиме барои дастгирии худ аст. ин ҳам бошад кӯмаки дигарон. аҷиб аст. ҳадис мегӯяд ки Аллоҳ ба шумо кӯмак мекунад то он замоне ки шумо ба дигарон кӯмак мекунед. чӣ қадар шахсоне ҳастанд ки дар байни мо мушкилоти худро доранд. ҳатто агар чизе надошта бошед, ҳамчӣ чиз шуморо аз табассум кардан боз медорад. шояд ин табассуми шумо метавонад як каме вазнинии мушкилоту муаммоҳоро сабук кунад. шумо касеро салом медиҳед: ассалому алайкум, чӣ хел бародарам? бимонед, бигзор бо аҳамият будани худро ҳис кунад, чун ҳамаи инсонҳо назди Аллоҳ аҳамияте доранд. онҳо муҳиманд. шумо касеро ба чашмонаш нигоҳ карда салом медиҳед. салом диҳед ва мардум бояд бо дили хурсанд ин саломи гарми шуморо ҳис кунанд. ин ибодат аст. ҳеҷ кас гуфта наметавонад ки ман беҳад фақир ҳастам барои ба касе кӯмак кардан. мо набояд ҳамавақт дар бораи кӯмаки молӣ сухан кунем. муҳим он аст ки барои мардум хушфеълӣ ва ахлоқи ҳамидаро нишон диҳем назар ба кӯмаки молӣ ва бо онҳо самимӣ бошем. ин он чизест ки иншааллоҳ бояд мо бешубҳа комилтар ва хубтараш бикунем. мо бояд нисбати якдигар меҳрубонтар бошем.